دوستانی عزیز سلام. ما امروز бургери кадестам ба ойлама инам хали бургерой хушру ҳама дига гуфтем дига бургер кинг ростикс намерем дига хидмон бургер домашний мекунем. ира бини чӣ хел хушру ана озичое мемонам мехӯрем мешинем. вообще домашний чӣ қадар вкусный бошад, чӣ қадар бамаза бошад. бисёр вкусный, бисёр бамазаҳо. беҳтарин. Якча мара мефора як кухни хушру калон боша ки фақат ма орзу дорам ягон чиз бихтипас кунам да ягон Чӣ кухни хидмон майдае ки? хай намедонам ока майда яста хай просто мефора калон боша хушру боша да баъд фақат ҳавас мекунам. духтари мара мефора дар кухни хуб кунам бахелом. сабри назиқ наша ҳозир медонӣ дар фаберлик драйвда кухни мондагиай 600,000 метиҳам барои кухни мечтои 600,000 да наверное 600,000 рублей. бисёр кухни хушру мо хай иштирок кардагием боча мо иштирокчием дари фақат вип консултантҳо иштирок мекунанд одамои садбала. так ҳар сезон ҳар хел падаркҳои қимат мемонад компанияи фаберлик. так мошин мондагӣ будак, путёвка на двоих в Таиланд, видео ҳозир на двоих в Самарканд мондагӣ баъд немхели 600,000 метия барои кухня. немхели касе ки буридак кухни калони хушруш мекунад. иншааллоҳ ки яке мебарем хидмон. иншааллоҳ яке мо мебарем. хай мо уже иштирокчием. мечтаи духтари ма мешава. мечтаи ма мешава. бо по-моему бигайри кухни ҳар хел денежные приза мешаванд да оча 5 ҷои 100,000 мондагиянд, 5 50,000. баъд хеле падаркҳои мисол техника, баъд майдачида бениҳоят зиёд. иншааллоҳ ки метавонанд дигар духтаракҳо апа хӯҳарои азизам регистратсия шаванд. ҳама шумо мефаҳмонем ки чӣ хел дар ин розыгрыш иштирок мекунанд. иншааллоҳ мо мебарем иштирокчии мо яке мешава ки мо кухня мебарем. и кама хурсанд мешавам. ина духтарҷоно апаҷоно хоҳарҷонои азиз марҳамат шумо метавонед иштирокчии программа фаберлик драйв бошавед. розыгрышда иштирок кунед. шумо ягончи мебарем. ина марҳамат метавонед дар рақамомон бинависед дар WhatsApp регистратсия мекунем шуморо дар фаберлик. ина ҳамаи мини чизора мо шумода подробно мефаҳмонем. вдруг насибда мешава ки шумо ягончи мебарем. вақте ки дар фаберлик регистратсия мешаванд дари ҳамаи преимущества компания фаберлик барои онҳо боз мекунад. открывая все двери свои преимущества компания фаберлик. баъд метавонанд ки нахали розыгрышҳода иштирок кунанд, соҳиби тӯҳфаҳои калон шаванд, соҳиби бонусҳои калон мешаванд, соҳиби маошҳои баланд мешаванд. бовар кунед беҳтарин кори фаберлик. хеле кор дигар дар ягон ҷо нест. компания фаберлик фақат ҳар сезон мемона ягон розыгрыш, ягон поездка, ягон амхали подаркай калон, подаркай стоящий подарок, действительно дорогой. ина барои ми марҳамат шумо метавонед иштирокчӣ шавед, шумо метавонед коргари компания фаберлик шавед, соҳиби бонусҳои нас, соҳиби маошҳои нас, соҳиби зиндагии хуб, соҳиби эмоция положительные. и метавонед мечтаи худтона осуществить кунед. ина марҳамат